Ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали Маҳина Таҷричка. Ма бо шумо ҳастам, соҳибини ҳамин канал Маҳина. Ҳамаи шуморо дӯстони азиз ба канал хушомадед мегӯм. Ирӯз мо ҳамроҳи шумо тайёр мекунем угрои очагӣ. То охири влог бо мо бошед духтарако. Дар ин угрои мо дар кор мешавад картошка, пиёз, помидор, болгарский, наход, баъд камтарак фарша мо кулула кардем. вақте ки ҷӯшид баъд метавонем ки ӯ фаршомона бидозем. ҳозир бошад пиёза жарид мекунем аввалда, баъдан помидор. ҳамин хел навбат қатъи ҳар яки онҳоро жарид кардан мегирем духтаро. баъд вақти жарид кардан аммо дегда камтарак аҳамият диҳен, меҳру муҳаббат кунен. то дар ҳамун хӯроки мекардагии худат меҳру муҳаббат ки накунӣ, ӯ хӯроки то ҳеҷ вақт болаззат намешавад. агар ки дар даруни он дег ҳама чизи рӯи дунё бидозӣ, ӯ ба мазза намешавад. барои ҳамин духтарако аймада шумо як совет вақти ҳамин зирбак тайёр карданда хеле аҳамият диҳен, хеле муҳаббат кунен дар ҳамун хӯроки мекардагиатон. пиёзҳоро хушрӯбак жарид мекунем, нигоҳ мекунем ки насӯзанд ё ин ки хом намонанд. зардак жарид мекунем, на сирхи бад, на сафеди бад. зардак жарид мекунем. баъдан помидору чизоша баъд метавонем ки бидозем. анами ҷои асосии хӯрок дар анами ҷояш ҳаст ки вақте мо зирбака тайёр мекунем, анам ҷояш ҷои асосии хӯрок ба фикри ман. баъд духтарои азизи ман акоба гуфта гузарам ки хеле хурсанд мешавам ай комментарияҳои шумо. комментарияҳоро мебинам, хеле дуоҳо додагианд, гапҳои хуб навистагианд. баъд сафи мо зиёд шидестиянд. ман инра дида хеле хурсанд мешавам, ба худам як энергияи тоза мегирам. баъд кӯшиш мекунам ки видеоҳои беҳтар, зиёдтар баҳри шумо тайёр карда дар канал гузорам. ина мехоҳед духтаро, дастгириро боз ҳам сахттар мекунем. кӯшиш мекунем ки сафи мо хеле зиёд шавад. инами ман ҳамиҷа кӯшиш мекунам ки якчи не якчи барои шумо тайёр карда дар канал гузорам, то ин ки шумо тамошо карда хеле хушҳол шавед. инаҷа мо ҳамаи маҳсулотҳое ки дар угрои мо дар кор мешавад кубик реза мекунем шумо духтаро. чӣ хеле ки шумо дидестен. ҳамаша хушрӯбак реза мекунем ва як дар дег ҳамроҳ кардан мегирем. ҳамаи ӯ чизе ки ба мо лозим мешавад фикр мекунам дар навор ҳамаш ҳастай. ягон чизи пинҳонӣ надорад. ҳама видеоҳоеро ки ман мекунам ягон чизи пинҳонӣ надорад. ҳамаша барои шумо ҳамин хел хушрӯ нишон додагиам ки кадоме ки наметавонад аз рӯи видеои ман ёд бигирад, якчи ҳам ки ёд бигиранд ба ман савоб мерасад. аз ҳамин сабаб ман чӣ хӯрок тайёр мекунам, чӣ ширинӣ тайёр мекунам, ҳама чизе ки дар кор мешавад дар видео мегузорам. чӣ хеле ки шумо мебинед, ман помидор андохтам, хушрӯбак жарид мекунам. ҳамин хел навбат қатъи андохтан мегирам маҳсулотума. баъд приправаҳо духтаро шумо чизе мехоҳед ҳамун чизҳоро истифода баред. мисол ман мурч меандозам, баъд чӣ меандозам, ҳар намуд приправаҳо дорум меандозам. шояд ки дар як хел одамо маъқул набошад. барои ҳамин шумо ҳар чӣ ки дили худтон мехоҳад дар хӯроктон ҳамун чизҳоро ҳамроҳ кунед. ман ҳар намуд дорум, аз ӯ чизҳо ман истифода мебарам. дар оҷа ман занҷабил дорум, ғӯраи гашниш дорум. ҳама ҳамин намуди приправаҳоро ман дорум. барои ҳамин истифода мебарам. шуморам ки ҳар чӣ ки доред ҳамонро истифода баред.
Дега боша мо укроба тоза мекунем. То деги мо хушрӯ жарид шидана метавонем ки то вақта укроб тоза кунем, реза кунем, бушувем. Метавонем ки ҳамин корҳоро бикунем. инҷа шахай ҳамаи мо занако медонем дар баробари як кор чанд кори дигармонам мекунем. ҳамаи занако фикр мекунем ҳаминтариам. бохе аз сабабе ки ма видео мемонам дар назди хӯрокпазим боз хела бо эҳтиёткорона кор мекунам. хеле ки мебинен ма ови дегма андохтум, ови угромона дар инҷа боша нахӯд андохтаистам. то ҷӯшидани дега мо метавонем ки укробмона тоза када, реза када, тайёра када бимонем. барое ки дар даруни дег бо меандозем мо. шумо метавонед гашниж истифода барен, метавонед ки пиёз ҳастаи ами зелен, пиёзи сабз метавонед ки ӯ истифода барен. аз сабабе ки ма укроб доштам барои ҳамин ма укроба зиёдтар истифода мебарам. фикр мекунам ки дар саломатӣ фоида дора. барои ҳамин укроба ма бисёртар истифода мебарам. амхе фаҳмидам ки гашниж камтар бод дошта. барои ҳамин баъди ҳамун фаҳмидагим дига фақат ҳамин укроб истифода мебарам бисёртар. бо мешавад хай ҳолатое ки гашничам истифода мебарам, пиёзи сабзам истифода мебарам, ӯро камтар истифода мебарам. ҳамин укроба зиёд истифода мебарам ман. начи хеле ки шумо дидаистен деги мо хушрӯвак ҷӯшидаистен. ҳамун фаршҳоеро ки доштем мо метавонем ки дар ҳамин ҳамроҳ кунем. шумо метавонед ҳамроҳ накунед. ма дам хе ки маъқулай ма ҳамин фарш меандозам. шумо ки нахоҳед наандозед. начи хеле дидем инҷа видеоро ма пауза карда будам то вақти пухтани фарша. дар инҷа чӣ хеле ки мебинед уже фаршҳо пухтан. зелен меандозам дар дег. видеоро пауза мекунам. бо ина вақти ҷӯшидани угро паузаро гирён кардам. яхе вақтҳо ҳолатоеш мешавад ки ман ёдам мебурояд ки видео дар пауза ҳай. фикр мекунам ки видео рафтааст, як вақт мебинам ки уже пауза дай. ина чӣ хеле ки шумо мебинед хӯроки мо тайёр шуд. угрои очагӣ шуморо метавонед тайёр кунед. духтаро хайр, то видеоҳои оянда сиҳатманду саломат бошед.